салом дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам дар бораи рехтани мӯи сар ва табобати он ба шумо каме маълумот диҳам. Агар видеои пештариро тамошо карда бошед, дар он ҷо дар бораи сабабҳои рехтани мӯи сар ба шумо маълумот дода будем. Имрӯз танҳо витаминҳое ки барои рехтани мӯи сар тавсия дода мешавад, ба шумо маълумот медиҳам. Чӣ хеле ки дар видеои пештара гуфта будем, шампунҳо ба рехтани мӯи сар ва ё нарехтани мӯи сар ягон хел дахолат надоранд. онҳо фақат намуди зоҳирии мӯйро зебо мегардонанд ва проблемаи асосиро ҳал намекунанд. Агар видеои пештараи моро тамошо накарда бошед, дар боло подсказкаҳо ба шумо ба мегузорам, дар омада тамошо кунед. Сабабҳои асосии рехтани мӯи сар: якум ин ирсият, дуюм стресс, депрессия, сеюм вайрон шудани мубодилаи гормонҳо, яъне гормоналный дисбаланс, чорум нарасогии витаминҳо. имрӯз бошад танҳо дар бораи витаминҳо бо шумо суҳбат меронем. вале пешакӣ шумо бояд донед, ки ҳама витаминҳое ки истеъмол мекунед, аввал бо духтур маслиҳат кардан дар кор, ки ба ягон узви дигари шумо зарар нарасонад. пас ин витаминҳо кадомҳоянд? якум, барои нарехтани мӯи сар тавсия дода мешавад цинк. цинк решаи мӯйҳоро мустаҳкам мегардонад, нохунҳоро мустаҳкам мекунад ва пӯсти одамро зебо мегардонад. цинкро дар як сол 2 маротиба баҳор ва тирамоҳ як моҳӣ истеъмол кардан лозим аст. дуюм ин магний бошад кори системаи асабро беҳтар мегардонад, гормоналный дисбалансро бартараф мекунад, ба узвҳои занона фоидаи зиёд мерасонад. ҳангоме ки стресс бартараф шуд, албатта низ ҳолати мӯйҳо низ дигар мешавад, рехтанашон камтар мешавад. магнийро низ курсами бояд истеъмол кунед дар як сол 2 маротиба як моҳӣ баҳору тирамоҳ, вале пеш аз истифода бурдан албатта бо духтур маслиҳат кардан дар кор. сеюм бошад ин витамин Д. дар бораи витамин Д низ навори пурра ҳаст, подсказка шумо ба мегузорем, дар омада бинед. дар ин навор бошад кӯтоҳ ба шумо мегӯям, ки норасоии витамини Д ба асабоният шудан, беҳолӣ, бемадорӣ, стресс, дарди мушакҳо, дарди буғумҳо, шикастани нохунҳо, рехтани мӯи сар оварда мерасонад. истеъмоли витамини Д чӣ гуна аст? дар шахсоне ки баъд аз ташхис дар онҳо норасогии витамини Д дида мешавад, поддерживающая доза дар чунин одамон 5000 международных единицро ташкил медиҳад. дар одамоне ки барои пешгирӣ истеъмол мекунанд 2000 международных единицро ташкил медиҳад. витамин Дро новобаста аз фасли сол ҳар рӯз 2000 международных единиц истеъмол кардан лозим аст. барои чӣ? маҳз дар мо норасоии витамини Д бисёртар дида мешавад. барое ки мо морепродукти, яъне маҳсулотҳои обӣ кам истифода мебарем ва офтоб маҳз ҳамон витамини Дро дар организми мо ба таври кофӣ синтез намекунад. аз ин рӯ қариб ки дар тамоми дунё тавсия медиҳанд, ки витамини Дро, бо забони дигар агар гӯям, постоянно истеъмол кардан дар кор, профилактическая доза. витамини Д ҳатто ба занони ҳомиладор низ тавсия дода мешавад, чунки дар онҳо бисёртар норасогии ин витамин дида мешавад. умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта лайку комментарияи худро фаромӯш насозед.